роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ба муносибати ҷашни умумии миллии рӯзи ваҳдати миллӣ ки санаи 27 июн буда ҳамчун санаи таърихиву тақдирсоз барои халқи тоҷик шинохта шудааст, мусобиқаи дастаҳои футбол барои дарёфти ҷоми сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғдро ташкил намуд. Дар маросими кушодашавии мусобиқа муовини сардори раёсат полковники милитсия Олимҷон Бурҳониён иштироку суханронӣ ва мақсади баргузории чорабинии варзиширо шарҳ дод. Мавсуф ҷалби кормандон ба намудҳои гуногуни варзишро омили пояндагии саломатӣ, авҷдиҳандаи нерӯ ва пешбурди тарзи ҳаёти солим арзёбӣ намуда таъкид дошт, ки варзиш дар реҷаи кории мақомоти корҳои дохилӣ мавқеи хос дошта ҳамеша мавриди таваҷҷӯҳ қарор дорад. Шурӯъ аз 14 июн мусобиқаи футбол бо иштироки 14 дастаҳои шӯъбаву хадамотҳои дастгоҳи марказии раёсат дар ду зергурӯҳ оғоз ёфт. Баргузории мусобиқаи мазкур дар партави чорабиниҳо бахшида ба 25-солагии рӯзи ваҳдати миллӣ ҷараён гирифта, ғолибон дар арафаи ин ҷашнвораи умумии миллӣ қадршиносӣ мешаванд. Мусобиқа дар ду майдончаи варзишӣ боғи ғалабаи шаҳри Хуҷанд таҳти назорати мураббиёни яке аз беҳтарин дастаҳои футзали ҷумҳурӣ Сипар ҷараён хоҳад гирифт. Мавриди зикр аст, ки барои дар сатҳи баланди варзишӣ гузаштани мусобиқа масъулини дастаи футзали Сипар ҷалб карда шуда, ҷиҳати ташкил ва сифатнокии мусобиқа саҳмгузорӣ менамоянд. бозии дастаҳои шӯъбаи ташкили нозиротӣ ва шӯъбаи тиббии раёсат оғозбахши мусобиқа гардид, ки ба пирӯзии дастаи шӯъбаи тиббӣ хотима ёфт. Ба ҳамин монанд дастаи шӯъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ дастаи шӯъбаи кофтукови ҷиноятиро шикаст дод ва дастаи маҷмуавӣ аз ҳисоби кормандони шӯъбаҳои алоқа, таҳқиқу молия аз болои дастаи хадамоти огаҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонон пирӯз шуд. Тавре аз Кумитаи тадорукоти чорабинӣ иттилоъ доданд, мусобиқа аз рӯи системаи даврӣ гузаронида шуда, ҳамарӯза ташкили аз 4 то 6 бозӣ дар назар аст. ишғолкунандагони се зинаи ифтихорӣ соҳиби ҷоми мусобиқа ва медалу тӯҳфа хоҳанд шуд. Бар замми ин маҳорати футболбозон дар алоҳидагӣ қадршиносӣ мешавад.